мардак мумкине ки хонаёчам равам имрӯз имрӯз ёд кардам. вақти ман хуш аст. Ба куҷое меравӣ бирав? донум бесаводӣ балора намедонӣ. ҳамин ма талабада монанду не ҳа лайли сабаби тез ба хориҷа рафтани шумо дар чӣ аст? дар ҳақиқат як рӯз мефаҳмем дар Туркиё, як рӯз мефаҳмем дар Ӯзбекистон, дигаре мефаҳмад дар Москва. Сабаби тез ба хориҷа рафтани шумо чист? дуконҷон тамом ҳалай ва япукупиёя мерим штани ягонҷо. ширкати софсавдо дорӯҳоеро пешниҳод мекунад ки барои зиёд кардани риш ва баровардани мӯи сар ва ҳамчунин барои бемории писариязу ва ба қувват кардани қувваи мардонагии бемории пӯст. дорӯҳо ба намуди капсула, алҳадая ва равғани сиёҳдона ки ба сатҳҳо дар даво ҳастанд пешниҳод менамояд. дорӯҳои бца, протеин ва генерҳои софсавдо ба дарди шумо ҳатман даво мебахшанд. доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия аз 3 соат то 5 соат. аз номи канали Меҳробпуро салом фиристед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. телефонҳо барои тамос дар рӯи экран. бо арзу салом ва эҳтироми хос ҳузури якояки шумо тамошобинони азиз ва подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробпуро. инак фурсат фаро расид, боз дида ба дидор расид. барномаи мо унвон дорад рӯбарӯ. дар рӯбарӯи шумо ҳастам ман Рустам Азимӣ. меҳмони навбатии барномаи рӯбарӯ бисёр як духтараки хушчақчақ, духтараки зебо, оне ки дар маҳфилҳо, дар чорабиниҳои кишвар ҳамеша дар мадди аввал аст ва бо садои ширин, бо қаду қомати зебо дилҳоро тасхир кардааст. медонед ӯ ки аст? духтари сарояндаи маъруфу машҳур, духтари Ҷамила Каримова имрӯз меҳмони барномаи рӯбарӯ гаштанд. биёед дӯстони азиз, ҳамагӣ Лейла Каримоваро ба барномаи рӯбарӯ хушомадед мегӯем. хушомадед. ташаккури зиёд, салому дуруди бепоёни аввал модарамро, баъдан аз худамро ба ҳамаи подписчикони канали Меҳробпуро ва ба шумо мерасонам ва ташаккури зиёд барои даъвататон ки ба ин ҷо даъват карdeду қадрдонӣ намудед. як бори дигар раҳмати калон. ташаккур Лайли бону. ва дурии модарро чӣ гуна таҳаммул мекунед? чанд муддат аст ки модари шумо дар ғарибӣ ҳастанд, дар он ҷо кору фаъолият мекунанд ва ин дурӣ шуморо нороҳат намекунад? рости гап дурам ҳастанд, нороҳат ҳастаму аз сабаби оне ки бисёриҳо ки модарамро мешиносанд, ҳар рӯз ки номи модарамро дар гӯшам меоранд, дурияшонро он қадар тасаввур намекунам, барое ки мухлисонам аз рӯи модарам зиёдтар маро мешиносанд. агар Ҷамила Каримова назар ба барномаи мо мекунад, як саломи гарми тоҷикистониро баҳрашон мефиристонем ва мунтазир ҳастанд мухлисони шумо ва зудтар ба ватан баргардед. ташаккур мегӯем Лайлибону ва биёед ман шарти барномаро ба шумо мефаҳмонам. мебинед ки дар конвертон яъне лифофаҳо саволҳо, шартҳо ва ҳамчунин пешниҳодҳо ҷойгир ҳастанд. ва ин асбоби сурхаке ки мебинед зажигалка ном дорад ва агар шумо мехоҳед аз байни ҳамин саволҳо кадомаш писанд нест, онро таш занед. агар саволҳо писанди шумо аст, шумо ба чашми тамошобини мо назар карда посух мегӯед. агар шумо розӣ бошед, як тояшро шумо мегиред, дигарашро ман мегирам, бо ҳамин шурӯъ мекунем. марҳамат. дар филм худро тасаввур кунед ва нақши арӯси дар ҳилла гумро иҷро кунед. яъне худро дар филм як чанд лаҳза тасаввур кунед ва нақши арӯси дар ҳилла гумро ба тамошобини мо нишон диҳед. анамо бо як макорагӣ, бо як ҳиллаву найранге ки арӯс мехоҳад ки хонаводаи шавҳарашро нороҳат кунад, ҳамон чизро мехоҳем ки нороҳат кунад ё албатта нороҳат кунад. макораҳоро ҳеҷ кас дӯст намедорад. чун ин нақш аст ва шумо метавонед аз ӯ дашт бароед. мардак мумкине ки хонаёчам равам имрӯз? иҷозат аст? камтар зиқ шудам, очамро ёд кардам. вақти ман хуш аст. ба куҷое меравӣ бирав? ташаккури зиёд. дуконҷон тамом ҳалай ва япукупиёя мерим штани ягонҷо. мешадни? аҳсан мегӯем ба Лайли ва ин буд як нақши ҷолибе ки аз ӯ дашт баромаданд. лифофаи дуюм навбати ман аст ва биёед ман аз байнаш мегирам ва мехонем ки чӣ омадааст.
суруди ҳамроҳи бобои Мерган хондаатонро замзама кунед. Ин чӣ суруд ном дошт? Пешниҳоде ки буд ва охир баъд замзама кунед. пешниҳоди студияи Душанбе лайф ба фикрам Душанбе лайф Фарух пешниҳоди ҳамона буд. бо ҳамроҳи бобои Мерган пешниҳод кардан ки ҳамин сурудро мехонӣ ё не? Гуфтам бале. баъд хондем. Метавонед амн припеве ки ба худатон хос аст ҳамонро бихонед. ҳой э бача ҳалоги қадар ту гап доҳонӣ ба фикру маёвонӣ дар и ҷаҳо меҳмонӣ ҳозир саволот бу то май забону адабиёт медонум бесаводӣ балора намедонӣ ҳамин ма талабада монандам буман ту савола ира бин аҳвола. аҳсан мегӯед. ва лифофаи дигар навбати шумо аст. марҳамат. умедворам ки ягон саволи бад нест. саволи баъд ҳам бошад, шумо зажигалка доред, метавонед оташ занед. зери як ҳавои мусиқӣ рақси хориҷӣ кунед. ташаккур мегӯем барои як рақсҳои ҷолибу зебо ва ин бароятон осон буд. бароям осон буд, намегӯм ки осон набуд, ки ба ин сару либос камтар мувофиқам несту, не ки барое ки шарт буд бояд иҷро кунем. Чӣ кор мекунем? бале ин шарти мо аст ва шумо хоҳед нахоҳед онро бояд иҷро Бале. кунед. Бале. аҳсан мегӯем. ва метавонед як рақси тоҷикӣ нишон диҳед зери як ҳавои мусиқии тоҷикӣ. анаиш бо дигар гап, барое ки сару либосам тоҷикӣ. марҳамат. чӣ гуна рақс кардам. ташаккур мегӯем. навбати ман аст фикр мекунам. бале бале навбати шумост. биёед ман саволи дигарро мехонам ва бибинем дар инҷо чӣ навишта шудааст. суруди лайливу маҷнунатонро бо овози зинда сароед. метавонед? бале. марҳамат. номи ту дар забони ошиқ, рӯи ту дар назарам, ишқи ту дар дуоҳи ошиқ, нигоҳат вирди сарам. номи ту дар забони ошиқ, рӯи ту дар назарам, ишқи ту дар дуоҳи ошиқ, нигоҳат вирди сарам. аз ту ман дил наканам, эй ту ҷонбози танам, аҳду паймонаш канам, ёри дилдорат манам. ту маҷнун, ман лайло, дӯстат медорам валло, яктоиву ту аз мо. ту маҷнун, ман лайло. аз ту ман дил наканам, эй ту ҷонбози танам. ташаккур мегӯем лайлибону ва биёед лифофаи дигарро мегирем ва мебинем боз чӣ савол омадааст. он ҷавоне ки ҳар субҳ пушти дари хонаи шумо гул мегузорад кист? ҳар субҳ фикр мекунам пушти дари хонаи ягон кас ҳар субҳ гул мегузорад. ҳаст шахсе ки ҳаст ҷавоне ки гул мегузорад дар рӯзҳои хурсандиам, дар рӯзҳои зиқиам ҳам ҳаст. махфист. беҳтарин. яъне дили лайлибону банд аст ва мухлисоне ки мехоҳанд ошиқу шайдои ин ҳастанд умедатонро канед, чун интихоб доранд. ва биёед лифофаи дигарро ман мегирам ва биёед бибинем боз чӣ савол омадааст. лайли дар дугонабозӣ ҳамто надоред. метавонед номҳои онҳое ки бароятон чун ҷону ҷигар азизан номбар кунед. бале, ман ҳамаи дугонаҳое ки духтарое ки дар бари ман ҳастанд ҳамаш барои ман яганд, як хел ҳастанд. ва номбар киро номбар кунам? Таманно. аввал дугонаи азизам кист? модари азизам аст. аввалин дугонам, дуюмин дугонам, фарзандаком, духтаракои худам. чанд фарзанд доред? 3 то. ва
ва дугонаҳое ки дар барам ҳастанд, ҳам ба ҷои дугонагарӣ, ҳам ба ҷои ҳама тарафа дар барам ҳастанд. Апаи дилӣ, апаи раҳмия боно ва бисёранд, таману боно. ҳаматонро дӯст медорам. ташаккур. Хуш ба ҳоли он дугонаҳое ки шумо имрӯз номбар кардед ва аҳсан мегӯем ки бисёр аз чеҳраҳои саҳна дугонаҳои аз сабабе ки ҳама вақт дар барам ҳастанд. ташаккур, беҳтарин. Ҳар вақт. ва биёед лифофаи дигарро ман мегирам ва мебинем боз чӣ савол омадааст. шояд савол нороҳат созад. Биёед тамошобини азиз аз чашми худи Лайли мегузаронем ва агар хоҳад посух гӯяд, агар на оташ мезанем. Бале. посух мегӯяд? Не. Дар бораи зиндагии шахсиям, яъне шавҳарам, чизе гуфта намехоҳед? арзандаи сухунам нест барои вай. ташаккур мегӯем. ва тамошобини азиз, ин шарти барномаи мо аст ва мо касеро маҷбур намесозем ки ҳар чизе ҳаст посух гӯяд. ва ин сир танҳо байни Лайли монд ва ҳар чизе буд хокистар гашт. марҳамат, интихоби дигар аз ҷониби шумо. муҳаббати чӣ гуна ҷавонро қабул мекунед? хушрӯи бепул, безеби пулдор ва ё деҳқони кашталканда? кадомашро интихоб мекунед? муҳимаш ки муҳаббат дошта бошад, эҳсос дошта бошад. бароятон камбағалу бою дигару дигар фарқ надорад. муҳаббати самимиву эҳсоси самимӣ дошта бошад. як бачаи бомш ҳам метавонад муҳаббати самимӣ дошта бошад. бале, агар пешниҳод кунад? муҳаббаташ барои ман дар кор, ман на пулш дар аҳсан кор. мегӯем. яъне шумо ба меҳру муҳаббат бале, такя мекунед. ташаккур, ташаккур. ва интихоби дигарро ман мекунам. биёед тамошобинён бибинем боз чӣ савол омадааст. ин саволам низ коғазпеч аст ба қавле ва биёед як маротиба аз чашми шумо мегузаронам. посух мегӯед? мумкин бошад агар ин дуюмин саволе ҳаст ки аз ҷониби Лайлибону сӯзонда мешавад ва тибқи анъанаи метарсам шартамон ки бисёриёрсан сӯзонда мешавад. шумо моро дар хиҷолат гузоштед ва ман метарсам ки дигар конвертҳои мо сӯхта хокистар не нашаванд. не бисёр зиндагии шахсӣ намехоҳам ки ман худам зиқ шудам барои зиндагии шахсим, дигарро чӣ зиқ кунам? рост беҳтарин сухан гуфтед. ва навбати шумост. марҳамат. Навбати ман. чун дасти ман чӣ хел ҳаст ки фақат саволҳои коғазпеш ба ман меоянд. марде ки дар зиндагият хиёнат мекунад, ба ӯ чӣ ҷазои сангин медиҳӣ? дар ҳақиқат ба Аллоҳи меҳрубон месупорамаш. ҷазои сангинро аз ҷониби Аллоҳ мо бояд бинем, аз ҷониби банда не, ба фикри ман. ҳамон ҳангом доду фиғон бардошта мӯю рӯй наканда не. чизе намекунед. арзандаи ҳамин чизро ҳамон одам дорад. шумо ин хел мардро мебахшед? ман намебахшам, фақат дар Аллоҳи меҳрубон месупорам. агар пеши поятон Африда зориву тавалло кунад? зориву тавалло ҳам кардане ки бо ҳамин кора кард. ман намехоҳам нашад ҳамга бизанам. майлаш беҳтарин, касеро мо маҷбур намесозем. ва биёед интихоби дигар лифофа аз ҷониби ман мешавад. рости гап дастонам меларзад, мабоду инашро ҳам насӯзонанд. ку бинем чӣ аст. чаро бо модари азизи худ, яъне Ҷамилахон Каримова дует намесароед, то мухлисони ҳарду шод шаванд? дар нақша ҳаст. ва кай метавонад? дар саволи пешин гуфта будам. бале, бо ҳамроҳии модарам. ана фаҳмиданам. беҳтарин. фош карде. ва мо ин дуетро беҳад интизор ҳастем ва фикр мекунам мухлисони эшон инро интизор ҳастанд. худо кунад ки тезтар клип сабт шавад, барояд ва ҳамагӣ шод шавед. иншаллоҳ. навбати шумост. марҳамат. лайли сабаби тез ба хориҷа рафтани шумо дар чӣ аст? дар ҳақиқат як рӯз мефаҳмем дар Туркиё, як рӯз мефаҳмем дар Ӯзбекистон, дигаре мефаҳмад дар Москва. сабаби тез ба хориҷа рафтани шумо чист? ҷаҳондида бошу, ҷаҳонхӯрдане. бале, беҳтарин. ба фикрам яъне барои тамошову истироҳат меравед? барои эҷодиётам, барои истироҳатам, барои ҳама чиз бисёртар барои эҷодиёт.
барое ки санъат худаш сарҳад надорад. албатта дуруст аст. Ташаккур мегӯям. фикр мекунам посухро гирифтед. ва навбати ман аст ё навбати шумо? бале навбати шумо. шуморо аз рӯи ҳунари модаратон Ҷамила Каримова шинохтанд ё меҳнати ҳаққи ҳалоли худатон? аввалин аз рӯи модарам, баъд аз меҳнати худам, баъдан аз меҳнати худам. кай дарк кардед ки шуморо шинохтанд ҳамчун ҳунарманд? шавқу ҳавас. шавқу ҳавас, бале шавқу ҳавас аз хурдӣ доштам. чун ҳунари модарро дида шавқу ҳавастон аланга мегирифт бале ва чаро ҳамон ҳангом сароянда нашудеду баъд аз ҷудоӣ аз тақдир яъне аз бахти худ баъд сарояндагиро овардед? аввалин ман вақти худро мехостам бунёдсозӣ. бунёд созам, бале Вале? на ин ки дидам ки нашуд. яъне имрӯз бо шавҳартон зиндагӣ намекунед? Не ташаккур мегӯем ва аз ин зиёд намехоҳем ки пурсуҷӯ Бале. кунем. биёед марҳамаду конверти дигар мондааст, яке шумо дигаре ман мегирам. сабаби ба саҳнаро овардани шуморо пас аз вайрон шудани зиндагиатон меноманд, рост аст? дар ҳақиқат бале пас аз вайрон шудани зиндагиам, аз зиндагиам ки вайрон намешуд, ман намехостам санъаткор. чанд сол зиндагӣ кардед? 7 сол. ба соҳиби 3 фарзанд? бале шукронаи фарзандакон аз ягон чиаш наменолам, на аз зиндагии бадам, на аз зиндагии хубам. шукронаи фарзандакон. азият мекашидед дар зиндагӣ? не азиятро надидам ҳамин қадар ки танҳо тақдир шуморо ҷудо кард? бале тақдир. хиёнат гуфта гузаштед? мегӯянд ки калк аз забони худаш тир мехӯрад. бале яъне дар хиёнат. дар хиёнат, бале. ташаккури зиёд. ва биёед лифофаи охир мондааст ва ман онро кушода мехонам ва Лайлибону посух мегӯяд. дар консерте ки дар ноҳияи Бохтар ба наздикӣ баргузор гашта буд, шуморо бо либосҳои шинаму зебо ва рақсҳои ҷаззоб дида ҳамагӣ гумон карданд ки духтари Ҷамила Неву Зулайхо Маҳмадшоева ба саҳна баромада бошад. аз ин даъват ва таъссуроти он рӯза ҳарф мезадед. маро ба он консерт даъват карданд апаи Раҳмия, апаҷони ман. гӯям ҳам мешавад, барое ки ҳама дар ҳама ҳолат дар қанатам ҳастанд. чӣ гуна буд таъссуроти худро мегуфтед вақте ба саҳнаи калон баромадед? аввалин боре буд ки дар мобайни он қадар мухлис, он қадар ҳазорҳо одам аввалин бор буд. барои ҳамин буд худ камтарак ҳаяҷона афтидаму бо рақс ҳаяҷонам баровардам. беҳтарин буд ва агар тамошобини мо ин консертро тамошо карда бошанд хеле роҳат мекунанд, чун диққатҷалбкунанда ҷаззоб буд ва диданӣ буд. ташаккур мегӯям. биёед дар фарҷоми анами барномаи мо як суруди охирине ки то ба ҳол мухлисона шунидам аз забони шумо шунавем. манам модар, манам он зоти ғамдида ки баҳри сеҳи гунҷишки бикобам дон. обаш лек аз дида кашидам бори ваз бине ба китфонам. ба қабзи душман инҳоро намемонам. шарики кӯҳи яздонам, мусалмонам. бубахшоям худовандо, бубахшоям. шарики кӯҳи яздонам, мусалмонам. бубахшоям худовандо, бубахшоям. лайлибону бисёр як суруди дардовар хонданд ки аз ҳаёти шахсии худашон аст ва тамошобини мо фикр мекунам ки онро шунида ба гирья меоянд ва ин сурудро кай метавонанд мухлисони шумо бишнаванд? насиб ба наздикӣ, яъне рӯзҳои наздик метавонанд. рӯзҳои наздик. тамошобинони азиз, ҳама навгониҳои Лайли Каримоваро шумо метавонед рӯзҳои наздик бо ана ҳамон ҷидду ҷаҳд, бо клипҳои тоза, бо сурудҳои нав интизор шуда тамошо кунед. ин буд барномаи рӯбарӯ. дар рӯбарӯи шумо буданд меҳмони барномаи мо Лайлибону Каримова. ва ногуфта намонад ки суҳбати гарму самимии мо дар ана ҳамин толори бисёр ҳам зебову диданӣ толори мебели Акрам баргузор гардид.
اگر شما میخواهید برای خانه خود یا کارگاه خود از چنین مبل های زیبا خریداری نمایید، پس میتوانید درخواست نمایید و با مدت 6 ماه یعنی به طور نسیه اون رو قرض درخواست کنید. رقم ها در روی اکران. تنسیت و خانه آباد باشید. برنامه های جالب بودی در این مدت پیش هستند. خیر.